раёсати хадамоти марзбонии Қирғизистон дар умури робита бо ҷомеа ва расонаҳо хабар дод ки 29 апрел посгоҳи марзбонии Туркхул дар сарҳади Тоҷикистон аз зарбаи хунпора ё миномёти нирӯҳои Тоҷикистон оташ гирифтааст. Ин хабарро ҳамчунин намояндаи ҳукумати Қирғизистон дар минтақа Омурбек Суваналиев низ тасдиқ кардааст. Вай афзудааст, ба минтақа нирӯҳои иловагӣ ҷалб карда мешаванд. Бино ба маълумоти бархе аз манбаъҳо, Тоҷикистон низ ба минтақаи низо нирӯҳои нав ворид мекунад. хадамоти марзбонии Қирғизистон гуфтааст, ҳамчунин посгоҳҳои марзии Капчигай, Минбулақ, Достук, Кожогар ва Булакбаши Қирғизистон ҳадафи зарбаҳои хунпора ё миномётҳои нирӯҳои Тоҷикистон қарор гирифтаанд. То соати 8 бегоҳ ба вақти маҳаллӣ дар натиҷаи муноқиша дар марз 31 шаҳрвандори Қирғизистон маҷрӯҳ шуданд. Яке аз онҳо аз ҷароҳатҳои бардошта ҷон додааст. Яке табобати амбулаторӣ мегирад. 29 ҷабрдидаи боқимонда бо ҷароҳатҳои гуногун дар беморхона бистарӣ шуданд. Дар ин бора Вазорати тандурустӣ ва рушди иҷтимоии Ҷумҳурии Қирғизистон хабар додааст. Тарафи Тоҷикистон дар бораи талафот ҳеҷ хабаре нашр намекунад. Бино ба маълумоти дарёфтӣ, даҳо шаҳрванди Тоҷикистон низ захмӣ шуданд, вале то ҳол хабари ҷароҳат дидани танҳо 7 нафари онҳо расман тасдиқ шудааст. раиси шаҳри Исфара Баҳоиддин Баҳодурзода низ дар марз бо Қирғизистон захмӣ гардид.